ассалому алайкум тамошобинони азиз ва дӯстдорони меҳрубони ман. Дӯстон, чӣ хеле ки медонед, ман дар YouTube фақат реклама мекунам ва канал мефурӯшам ва каналҳои шумо чӣ мушкиле ки дорад ман бартараф мекунам, яъне ки ҳалшон мекунам. дӯстони азизи меҳрубони ман, ҳозир ман барои шумо як канали звера, як канали беҳтарина ки тавсияи харидорӣ мекунем ки шумоён бошад, дар ҳайрат мемонед. Масалан, чӣ канал будаша ҳозир шумо тамошо кунед. дӯстон, як каналай 13700 чанд дона подписчик дорад, қариб 14000 дона эфир сабшества сюжет дорад. дӯстони азизи меҳрубони ман, канал срочно фурӯхта мешавад, яъне ки канал нархаш 150 000 рублей буд. ҳозир бошад ҳамихе папаламаш кардем ки ба худо девонаси шудагай. касе ки харидори аниқай, лутфан дар экран номеро ҳастай исай гузаред. канал дар беҳтарин состояние қарор дорад. канал ягон мушкилӣ надорад. канал сюжет дорад, монетизатсия дорад, пинкод дорад, карта дорад, ҳама чӣ дорад. узри зиёд ки мисол ма касал шудагим, соз видео карда наметавонам. аз ҳамин лиҳоз каналҳо ҳамашон хоб ҳастанд. дӯстон, касоне ки завқу ҳавас доранд, мароқ зоҳир мекунанд, ҳамин каналҳо барои шумо харидорӣ кунед ва пешравӣ кунед ва сумам бошад кор кунед. оид ба канал касе ки мехоҳад маълумоти пурра бигирад, дар номерои экранdiда ватсапу имо ҳам ҳаст. аммо прамой занг бизанен беҳтар, чунки ман дар тоҷикистон ҳастам, интернетам слабияй, шояд гап зада намешавад, дар ҳама ҷо суст кор мекунам, мечаспа. прамой занг бизанен, иншоалло мушкилӣ намешавад. хулоса, касе ки харидори аниқай, боз дигар каналҳое ҳастае ки монетизатсия дора, фурӯхта мешавад ва каналҳое ҳастае ки 1000 дона подписчик боло, қариб 4000. хулоса, фақат шумо чӣ намуд канале дар корай муроҷиат кунед. боқӣ ҳаматона ба Аллоҳи меҳрубон месупорам. саломатиятона ҳифз кунед, мисли ма бемор нашед. худо нигаҳбонтон.